ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумотча дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор аст рӯй кардан хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Рудакӣ, аз территорияи Вахш, территорияи шаҳри Бохта, территорияи Файзод, территорияи Данғара, территорияи Кулоб, территорияи Душанбе, Ваҳдат, Тисор ва дигар тарафҳо ҳастанд ки бо нархҳои арзон рӯй кардан мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. агар шумо дар хона, замин, квартира, мошин, чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экран аст. Ахираш 20 WhatsApp дора метавонед рӯй кунем, мо реклама мекунем. агар шумо аз ягон ҷо хона, замин, квартира ки лозим бошад, нависед дар комментария, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. ва курси имрӯза 120 дирҳам навор аст ки марҳамат рафтем. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочная қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Зархез ба номи пешинаш, яъне Ленинград кати ном кати мешиносанд. ноҳияи Вахш, ҷамоати Зархез ба номи пешинаш Ленинград. 13 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. хонаҳо нав ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст ки метавонед фақат зиндагӣ мекунед. ремонтҳои хонара нав кардагианд. дарахтони мевадиҳанда дорад. об свет ҳастае, баня дуруштае, ошхона отдельни, кухнӣ отдельни. дӯстони азиз, ҳамаш ҳастае. хона мега дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ ки боз муомилаи хубам дорад ва ё ки ба ягон мақсад ки ягон алишам мешавад ба тарафҳои шаҳри Бухтада хона ё квартира бошад, ҳамин хел алиш мешавад. алишӣ мешавад ба тарафҳои бохтар буда, ҳамин хел вариант бошад, марҳамат пешкаш кунем. дарахтони мевадиҳанда гирди хона полни худ маҳкам, ҳар як кадомаш ремонт кардагӣ астае. якумаш рақамҳои дастии мегафон ахира 6161, дуюмаш рақамҳои мегафон дастии ахира 61 WhatsApp дорад. чун аз ҳар рақамошо кор мекунад ва рақамҳои диюмгинаша 61 да, яъне мақсад ки 82 61 да ичта WhatsApp доранд. ноҳияи Вахш, деҳаи Зархез ба номи пешинаш мешиносанд Ленинград. хоб, заминаш бениҳоят кушод аст. ягон саволтон боша, ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона агар фаҳмидан, шумо занг занен, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. ҳамаи шартош мега ҳастае мактаб, магазин, мақсад ки масҷид дар наздикишае. бештар маълумотҳои пурра ва 100% аз рақамҳои пурра марҳамат метавонед занг занед. мегзарем ба деюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки бо нархи арзон ва срочна бо фундаментош ва обшам ҳастае. замин қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Дурахшон. дӯстони азиз ки ҷои ободиш дар мегӯяд, мақсад ки об дорад, гирд ва нашда одамо зиндагӣ доранд. хонара мевардорӣ, мақсад ки светча мегзаронӣ, обам мега дорад. заминашон 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона қати калидор баняш қати фундаментош рехтагӣ аст. дӯстони азиз, кухни баня калидор дурушт астае ва обшам мега ҳастае. дастрочна мега фурӯхта мешавад бо нархи 35 000 сомонӣ астае. боз камтар муомила мешавад, боз якчанд кам аст, хеле шебенам, хеле мақсад ки сангам дорад. хоб, промои рақамҳои Россия дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. промои рақамҳошон кор мекунад ва WhatsApp-шон ҳам кор мекунад. кадоми то ки мехарен занг занем, бештар маълумотоша аз худашон гирен. ноҳияи Данғара, деҳаи Дурахшон. дӯстони азиз, фундаментҳои 3 дар хона қати 10 сотиқ замин, нархшам нархи арзон астае. хоб, одамоне ки мехарен, марҳамат занг занем, бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирен. ва шумо дам агар амхали заминои фурӯшии хонаи тайёр ё ки квартира, мошин, ягон техника, аппарат барои реклама кардан бошад, марҳамат рақамҳо дар аввали видео 20 аста, метавонед рӯй кунед, мо дар видеои оянда ҳамин хел рекламада мегузорем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати деҳоти Қаҳрамон. дӯстони азиз, шаҳри Ҳисор, мақсад ки деҳаи Қаҳрамон. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ҳамагӣ 5 дар хона кардагӣ аст. дӯстони азиз ки ошхона отдельния, ҳоҷатхона отдельния, ҳамомуш отдельния. дӯстони азиз, ва ремонтшам ремонтҳои хуб астае. об свет мегӯяд, пастиянӣ ҳаст. ҳамин хел соҳибшон ҳамин хел маълумотро наистиянд. шаҳри Ҳисор, ҷамоати деҳоти Қаҳрамон. хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ аст. дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдош мегӯяд дар назди хона. дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки аз территорияи Ҳисор, мақсад ки хонаҳои боли менин, мақсад ки на нархи қимат, на нархи арзон монем ва хонаҳое ки тайёр ва ҷои ободӣ бошад. хоб, ина ба шумо вариантҳо ҳастае. 5 дар хона барои оилаи кушод, мақсад ки муносиб аст. кадоми то ки мехарен, занг занед, маълумотша гирен.
ва дӯстони азиз шумо агарам хали хонаи фурӯшии квартира замин мошин чизе ки барои реклама кардан боша марамад рақаму дар болои видео ҳастай ахираш 20 WhatsApp дорад метавонед чизе реклама боша рӯй кунем мо реклама мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз. хоб ҷамоати деҳоти Худоёр Раҷабов Футагаса яъне ки қитъадай 6 сотиқ замин мақсад дорад ки 5 дар хона кардага дӯстони азиз ки мақсад ки 3 дар хонааш мегад мақсад ки ҳастай тайёр кухни баня аделе дӯстони азиз дуруштай ва оба мега дорад. хоб шаҳри Кӯлоб ҷамоати Худоёр Раҷабов яъне қитъа дӯстони азиз хоб ин хали хона навсох нархаш мега 135,000 сомонӣ аст боз муомила савдо ҳам дорад. 135,000 дӯстони азиз 3 дар хонааш тайёр аст ва датагаш яъне карокача астае. хоб бо метавонед маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳои поёмдаги рақамҳои дастӣ ва вилон аст марамад занг занед ва шумо аз куҷое ки хона замин квартира чизе ки лозим бошад нависед мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ. духонага квартира ҳастай ки дар шашум мошина қарор дорад 56 квадрати метрае яъне 55 квадрати обшӣ. бо об свет таъмин ҳастай ҳоҷатхона ошхона баня кухни ва ремонтҳои беҳтаринам дорад дӯстони азиз. ҳоҷатхона ошхона отделни дӯстони азиз ва телевизорам дорад у гармхону кондитсионерам дорад дӯстони азиз ва мошинам бошад ага болои мошин ага сумаки алишам мешуда ки мошин кати. хоб сумаки бошад нархи квартира 330,000 сомонӣ аст боз муомилаам дорад. шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ ҷошта нагуфта кадометон ки мехарем бо занг занен маълумот чагирен ҷош ҷои нағза мегӯяд ва ремонтҳои хуб аст азиз. иншоалло ки кадоме ки мегирам мега баракат меёбад ва мақсад ки обшим соза ҷош соза мега соҳибшон. болои мошин ага сумаки мешавад дӯстони азиз мошини қиматам боша мегӯяд мақсад ки пешниҳод кунен сумаки 330 рақамошон аст мегафон марамад бештар маълумотро аз рақамошон гирем дӯстони азиз. ба хотири меҳнатҳои мо монтаж мекунем барои шумо мақсад ки тайёр мекунем аз куҷое ки шумо дар кор менависен шумо лайкҳоро фаромӯш накунед албатта ки гузорем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дӯстони азиз. хоб ҷамоати чорякорон гуфтага аст деҳаи Армуғон. хоб тарафи орионтир аз пеши бозорчаи Зарафшон мегӯяд тарафи боло меравед дӯстони азиз таксиҳош мегӯяд то қариби ҳамин хонара то пеши хонара 3 сомонда мегӯяд мебаранд. обшуми заминашон 3 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастай ки бо об светам таъмин аст дӯстони азиз. ҳоҷатхона ошхона баня дӯстони азиз ва нархи хона 180,000 сомонӣ аст бо муомила дорад. ремонт мегӯяд дорад дӯстони азиз мақсад ки ҳамаш ҳастай шароитош муҳайё. ягон саволтон бошад ягон маълумотои иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин хона фаҳмида рақамошон аст мегафон марамад занг занед ва шумо аз куҷои хонаи заминӣ замини холии квартира чизе ки дар кор ки боша ба шумо ки мехарен дар комментария нависед мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Сино. духонага квартира ҳастай ки дар якум мошина қарор дорад 50 квадрати метрае. ремонтош ремонтҳои замонавӣ дӯстони азиз. канализатсия мега дорад об свет мега дорад дӯстони азиз яъне ки об свети шаҳрӣ мегӯяд палестияни астае. лаби роҳ да мега соҳибшон 1 километр мега усу мактабай мағоза масҷид бозор дар пешаш. хоб мошинбозори пешина мегӯяд мақсад ки гардиша шудае. хоб гардиши ҳаловат дӯстони азиз доми 2 этажа бухай маълумотро мегирен ва нархи квартира 299,000 сомонӣ аст бо муомила савдоча хутон мекунен. духонага дар якум мошина дӯстони азиз. хоб дуюм этаж дабдае. обшим якум этаж не ки 2 этажа дом будай худаш ҳамин хел маълумотша наистиян. рақамҳои соҳибшон аст мегафон дигар маълумотҳои пурраша нагуфтан кадометон ки мехарен занг занед бо мақсад ки маълумотша гирен срочна мега бо арзон ва муомила мешавад. шумо лайкҳоро занед фаромӯш накунед ва навори бор то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар доми Сомониён гуфтага аст соҳибшон. доми Сомониён чун азиз назди чораҳаи Файзобод. хоб духонага квартира ҳастай ки дар 4 мошина қарор дорад 50 квадрати метрае. квартира бо об свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни байн калидор ва ремонтҳои беҳтаринам дорад.
квартира мега дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомоние ки бо савдо муомила дорад. агар харидори аниқ бошад бо савдо муомилаш дар назди мақсад квартира. рақамҳои соҳибшон ҳастанд мегафон кадоми шумо ки мехаринед ки ягон вариант дошта бошед маърамат пешкаш кунед ва маълумотҳои бештара гиред. навора то охираш тамошо кунед ва силикаи навори моро дар ватсаби мо подписаш кунед. мегзарем бар наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бадрон ки як дуна сурат пешкаш кардаги ҳастанд хонаи коробка. хона қарор дорад дар ноҳияи файзобод ҷамоати вангирид гуфтаги аст деҳаи сино. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки як дар хонаи временка коробка кардагиае ва маълумотҳои пурра мегӯяд тариқи телефонтон назди нархи хона 60,000 сомонӣ аст бо хақиқатшон муомила мекунед. ноҳияи файзобод ҷамоати деҳати вашиград деҳаи сино ҳамин хеле маълумот нависиянд нархи 60,000 сомонӣ аст рақамҳошон ҳастанд мегафон. хуб шахсоне ки мехаред занг занед бештари маълумотро гиред ва шумо агарам хали замин хона квартира боша барои реклама кардан маърамат рақамҳо дар рӯи экран аст ватсаби мо рӯи кунед реклама мекунем. лайкула занед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохта шаҳри қурғонтепа дар 14 микрорайон аст назди ҷои хуб ва ҷои ободӣ дар мега соҳибшон вокзал бозори шариф бозори фаровар ҳамаш наздик. хоб духонага квартира аст ки дар сеюм мошина қарор дорад 49 квадрати метра. ремонтҳои замонавӣ дӯстони азиз бо обсвей таъмин аст ҳуҷҷатош мегӯяд 100% дӯстони азиз ремонтош хуб аст. хоб дар пешаш мақсад ки мағозаҳо банк қайчи хеле гуфтум мақсад вокзал бозори нихӣ ва ҳамаш наздик аст. ҷош ҷои ободӣ мега дӯстони азиз 14 микрорайон аст. доми 7 ошхона аст дар сеюмаш қарор дорад. ошхона баня кохуни арделӣ ва каледор ремонтҳои беҳтарин. хоб квартира мега дастирошона мегад фурӯхта мешавад бо нархи 385,000 сомонӣ ки бо муомила ва савдош мегад дар назди квартира 385 бо савдо ҳам дорад. рақамҳои соҳибшон аст вавилон кадомитон ки мехаред занг занед бештар маълумотҳои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гирем бо савдо муомила дорад. ва шумо агарам хали хона замин квартира барои реклама кардан бошад маърамат рӯи реклама мекунем. ин буд наворе ки имрӯз тайёр кардам барои шумо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.